ҳайвоноту дад ибрате ҳосил кунам дар дини худ. Ҳазрати Мусо алайҳиссалом мега як шахси ҷавон наздаш омад, гуфт: ё Расулаллоҳ, ту забони ҳайвонора медонӣ, забони ягон ҳайвона барои ман таълим те, ку гӯш кунам ами ҳайвоно чӣ меган. Ҳайвонон ба тасбеҳи худо машғул ҳастанд, байни худ баъзе чизоро меган, ҳамдигарро дарк мекунанд, ку ман бифаҳмам ягон ибрат ҳосил кунам. Гуфт Мусо: рав гузар кун зин ҳавас, ки ин хатар дорад басе дар пешу пас. Ибрату бедорӣ аз Яздон талаб, на аз китобу аз мақолу гуфталаб. Ҳазрати Мусо гуфт: э бародар, охи Худо ҷон тамаз кунад, Тавроти нозалина Худованд барот нозил кардааст, бемор дорӣ аз китоби Худо ибрат бигирӣ, аз каломи Худо ибрат бигирӣ, ту аз забони ҳайвоно чӣ ибрат мегирӣ? Ин зиёну зарар дорам, метарсам ки ягон зиёнат мерасад. Димоғаш сӯхт, гуфт: э Мусо, расули ҳақ тии, яъс бошад гар маро монеъ шавӣ. Гуфт: уқа кори хуб накардӣ. Вале баъзан гапи ҳақа мегӯй ва мегӯянд ту уқа кори хуб накардӣ, ту забона медонӣ, бахилӣ кардӣ. Ҳазрати Мусо ба Худо муроҷиат кард, гуфт: ё Раб, гуфт Мусо: ё Раб, ин марди салим сухра кардасташ магар деви раҷим, гар биомӯзам зиёнкораш бувад, вар наёмӯзам дилаш бад мешавад. Гуфт: Парвардигоро, ин мардака шайтон аз раҳ бировардааст, охи ман ира агар забон таълим битам метарсам ки зиёнаш мерасад, агар таълимаш натам и димоғаш сӯхтааст, димоғо пажар хес бирафт ина. Гуфт: ай Мусо, биомӯзаш ки мо рад накардем аз карам ҳаргиз дуо. Ҳазрати Худовандӣ гуфт: эй Мусо, гуфт бо омӯзаш. Кофиро баъзан аз мо чизе талаб мекунанд, барои дунё шумо метему, ику бо мардаки солиҳай ба омӯзаш нобутуш, охи ба ихтиёри худ мекуна ҳар коре куна. Гуфт Мусо: ҳин ту дони рав расид, нутқи мурғу саг шавад бар ту падид. Ҳазрати Мусо гуфт: майлаш ака, ай сарат мона бира, забони мурғу забони сагора минбаъд ту мефаҳмӣ, забони мурғову сагора. Бомдодон аз барои имтиҳон истод ӯ мунтазир дар остон, ходима суфра барафшонду фитод, пораи нони ҷавин осори зод. Саҳар дар ҳамун айвон, пешайвони хонаш истодааст, дар болои суфа нигаҳ дора, сага нигаҳ дора, мурғора ки гапшона мефаҳмида бошад. Ходимаш бурд дастархона такид, дар рӯи дастархон хай мағзи нун мешава, охи як тикааки нуни ҷавӣ будааст, ҳамун афтид. Дарра буд онро хурусе чун гарав, гуфт: саг кардӣ ту бар мо зулм рав. Хурус ҷонавар чақонтара, охи парид омад нуна қабзад бирафт. Ин бечораи саги тамбал то расид ки нуна бурдиян. Хуруза гуфт: ту ҷуро одами хуб набудай, охи Худои таоло барои ту донаву ҷав и қадар кирму кулухти замина маҳайё кардааст, ҳамун як тика нун, як гар устухон ризқи рӯзии мо, ай дар ҳамин ризқи мо ки ту чашм ало кардӣ, эбаре ту одами хуб набудай. Гуфт: саг кардӣ ту бар мо зулм рав. Пас хурусаш гуфт: тан занға махӯр, ки Худо бидҳад иваз зинат дигар. Аспи ин хоҷа сақат хоҳад шудан, рӯзи фардо сер хӯр, кам кун ҳазан. Хурус гуфт: зиқ наша ҷура, пага аспаш мембира, ҳаром мембира. Анами гӯшти ҳамвай даҳани саг шикамсерӣ мезанӣ, бепарво бош. Аспро бифурӯхт чун бишнуд мард. И хонасӯхта гӯш кардест, ки гапша мефаҳма охи. Аспро бифурӯхт чун бишнуд мард, пеши саг шуд он хурусаш рӯи зард. Ин бечора шарманда шид хурус. Гуфт: фардо астараш гардад сақат, марсагонро бошад ин неъмат фақат. Гуфт: парво нака, пага хашираш мембира. Хашира нахӯран охи, хашира барои сагай. Зуд астарро фурӯшид он ҳарис, ёфт аз ғаму зиён он дам маҳис. Ига пакшини дар овурд, ҳамрӯз хаширшам фурӯхт. Рӯзи дигар гуфт саг бо он хурус: кей амири козибон бо таблу кӯс. Рӯзи дигар саг дид хуруза, гуфт: ҳа ҳариф, чо кардӣ, воҳимаҳот куҷо шуд? Бача, и ту сардори ҳами дурӯғгӯҳо будастӣ. Гуфт Гуфт астар ро фурӯшид ӯ шитоб, лек фардояш ғулом ояд мусо. Гуфт ин хона сӯхта, охи астара чақхонӣ кард, бурд фурӯхт, айби ман нест, ӯ астар мебарам дар дасти дига кас. Не ки пага ғуломаш мебарам, агарам як хона ҳалолӣ кунам, ягон чи мекардагист иншоалло, мераса ба ту, парво накун. Ин шуниду ӯ ғуломашро фурӯхт, раст аз хусрону рухро барфурӯхт, шукрҳо мекард шодиҳо ки ман растам аз се воқеа андар заман. Ира ки шунид дарав ғулома бурд фурӯхт, бо дара ҳазрати Мусоро дид, гуфт дидӣ ё Мусо, ту мегӯй зиёну дора, ина се балоро ай сарам дур кардам, забони ҳайвонҳоро ки мефаҳмам, ҳамин балоҳоро тез ай сарам дур кардам, хеле пул дурумад кардам. Рӯзи солис гуфт саг бо он хурӯс, кей хурӯси жошхо ку тоқу ҷуфт. Ба рӯзи сеюм шид, гуфт э ҷунамарг, охи ваъдаҳои ту ки ҷо шид, ҳеҷ чиза надидестем. Гуфт фардо хоҳад ӯ мурдан яқин, гов хоҳад кушт ворис дар ҳанин, гови қурбонӣ ва молҳои тунок, ё гӯшти қурбонӣ ва нонҳои тунок бар сагону соилон резад сабук. Парво нака, гуфт пага худаш мебара и хона сӯхта, хича фурӯхта натуна, гов мекушана, баъд қурбонӣ мекунанд, баъд нонои тунук чапотӣ ва гирдача мекунанд, иншоалло шикамсерӣ мехӯрӣ. Гӯш бинҳода бидон марди ҳарис, мешунад ӯ аз хурӯсаш ин ҳадис. Ӯ шунидест ки бо чӣ мегуфта бошад. Чун шунид инҳо давон шуд теза тафт, бар дари Мусо калимуллоҳ рафт. Ҷон мо ки дар кард, ё пеши пайғамбар медавем, ё пеши олимое ки ворисҳои пайғамбар ҳастанд, аммо дар ҳолати сериву пурӣ ҳе назармон намегира, писанд намекунем, чӣ гапҳои ношоиставу чӣ гапҳои нобоб дар ҳаққи олимо мегем. Ҷон ки тангӣ кард, пайғамбар ки зинда ба тарафи пайғамбар давид. Рӯҳаме молид бар хоку зибим, ки маро фарёд разин эй калим. Баъд сара дар хок шакид, ки ё Мусо ба ҷоном барас, ки инам тари хабари пуристироб шунидам. Гуфт тиреш ҷаст аз шасте писар, нест саннат кояд он вопас ба сар. Бародар гуфт масъалат ҳала ягане, ака тақдири худо рафтааст. Ликулли умматин аҷал, إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ӯ аҷал вақте ки омад тамом, дигар ба касе рухсатӣ дода намешавад. Лек дар хоҳам зи неку доваре, то ки имон он замон бо худ барӣ. Чунки имон бурда бошӣ зиндаӣ, чунки бо имон равӣ пояндаӣ. Ман гуфт ҳамин қадар метавонам ки дуо кунам дар ҳаққат, ки дар ҳамин охирон лаҳазоти ҳаёт калимаи шаҳодат бар забону ҷорӣ гарда ва бо имон и дунёи дуна бадрод гӯӣ. Зеро шахсе ки бо имон меравад дар ҳукми зиндаҳо ай. Фикри и дунёро нака, ак масъалат ҳалай, худат хостӣ. Баъд ҳазрати Мавлавӣ насиҳат мекунад: марги асп астар марги ғулом, буд қазогардони он мағрури хом. Анамо марги асп, марги хачир, марги ғулом қазогардон буд. Садақа радди бало меган, ла яруду лбалоа илла садақа. Мақсад ҳамин аст. Даст кай ҷунбад ба исору амал, то набинад ҷодаро ҷояш бадал. Охи агар ки ин даст чизе дод, агар як чи нагира, дафъаи дига баланд мешава барои додан, ҳеҷ вақт не. Ин бародаро ҳоҷи Субҳоне ки масалан барои мо кабинет ҷур мекуна, и агар аз ин тараф худованд ҷои холигиша пур накуна, ҳеҷ вақт айси намета. Ин ҳоҷи Сафаре ки масалан шифонер мехара, агар парвардигори бузург ки аз ин тараф наташ, ҳеҷ вақт дасташ намеҷунба ва ҳаракат намекуна ки шифонер бихара. Мега шифонера ба хонаи худ ман мехарам, чо чи дар кор ма чи? Бибинед, даст кай ҷунбад ба исору амал, то набинад ҷодаро ҷояш бадал. Ҳоҷи Идибек, ҳоҷи Маҳмадсаид агар ки ба шарти аз Худои Таоло ки набинам фоидаву манфаатша, хайри эҳсон мекунанд дар ҳаққи олимо дар ҳаққи фозило. То набинад кӯдаке ки себ ҳаст, ӯ пиёзи гандаро надиҳад зидааст. Инам як кӯдак дар дасташ як пиёзи кунӣ бошад, репчати лук. Ку ай дасташ бикаш бигӣ, дод фиғонаш мебуря, гӯши фалака кар мекуна. Ку бира ай дасташ бикаш бигӣ, наметад. Я севаки сархи нозанина биёр, бугӯ ки ма сева мегирам, худаш пиёза мепартоя. Ана ҳами додани закоти мол, додани хайроту садақот ҳукми анаму пиёзи кунира дора. Дар иваз худо себат мета. Э бародари азиз, ин қиссаҳо барои он аст ки мо шумо ибрат бигирем, то набинад кӯдаке ки себ ҳаст, ӯ пиёзи гандаро надаҳад зидаст. Он ки бидаҳад беумеду судҳо, ӯ худой аст, ӯ худой аст, ӯ худо. Як саломе нашнавӣ ай марди дин, то нагирад охират он остин. Пас дар додани садақот, дар кардани хайрот бояд ки бародаро ба ҳамдигар сабқат дошта бошем. Мусулмонҳо бо ҳамин рафтору ба ҳамин кирдоршу маъруфу машҳури олам ҳастанд. Ростӣ ман мехостам дар бораи асхиё, шахсҳои саховатманд ҳикояҳо бароту кунам, дар бораи бухало, мардуми бахилу мурда қисса ва ҳикояҳо баротон кунам, аммо афсӯсу сад афсӯс ки вақт мо имконият намета. Ҳоли иншоалло вақте ки қиссаи ҳазрати Ҷибриила гуфтем, омадем ва дар закот расидем, бо дар мавзӯи закот иншоалло суҳбат мекунем. Чизоеро ки дар иди ҷумъа гап назадем, иншоалло дар уҷа пурраву комил мекунем, зеро қиссаҳои шунавандани боб, ҳадисҳои бисёр бисёр пурҷозибаву саҳиҳи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин мавзӯъ бениҳоят зиёд ҳастанд. Алҳол аз бас ки соли хониш фаро расида истодааст, ман ҳамин 10 дақиқаи дига мондааст, дар мавзӯи тарғиб ва ташвиқи илму дониш мехоҳам ки андаке ба шумо суҳбат кунам. Илм дараҷаву манзалати бениҳоят бузурге дар ислом дорад, бародарои азиз. Илм, дониш шахса ҳам дар дунё обрӯманду бо иззат мекунанд, ҳам фардо рӯзи қиёмат. Шахси олиму донишманд барои ҳама лозим аст, барои ҳама кишвар лозим аст. Бузурге мефармояд: доно ба ҳар диёр азизу мукаррам аст, доно ба ҳар диёр азизу мукаррам аст, лаънат бар он диёр ки доно бувад азиз. Доно дар ҳар диёр азизу мукаррам аст, лаънат бар диёре ки доно дар уҷа камёфтай. Азиз ба маънои камёфта мешавад, нодирам мешавад. Аз ин хотир бародарои азиз, дар таълиму тарбияи фарзандо кӯшо бошед. Фарзандо бояд ки фаъол бошанд. Ҳамин мо намозхоно биёе намунаи ибрат шавем. Мо намозхоно фарзандомо дар мактаб фаъол бошанд. Бачаҳои намозхон, толибилмҳо, донишҷӯҳо агар дар дарс фаъол бошанд, забони мо дурусттар мешавад. Мутаассифона вақте ки маҷлиси маъракаҳо мешавад, мардуми мусулмонро таъна мезананд ки мусулмонҳо чӣ ихтироъ карданд, мусулмонҳо чӣ кор карданд. Фақат ба ҳамин намоз хондан оё кор буд мешавад? Агар мо соҳиби илми дунявӣ набошем, ҳақиқатан ҳам ҳамеша дар зери зулм, дар зери истисмори душманои ислом боқӣ мемонем. Аз ҳамин хотир масъалаи илму дониш бениҳоят муҳим аст. Худованди мутаол дар Қуръони азимушшаън ба пайғамбараш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам амр кард: қул рабби зидни илмо. Ай ҳабиби ман, дуо кун, бигӯ ки Парвардигоро илми маро зиёд кун. Пайғамбаре ки бибинед соҳиби улуми зоҳиру ботин аст, бо Худованд амраш мекунад ки дуо кун, Парвардигоро илми маро зиёд кун. Худои бузург барои тарғиб ташвиқи илму дониш ба мо шумо муроҷиат мекунад: ҳал ястави аллазина яъламун валлазина ло яъламун. Оё баробар ҳастанд? Оё медонанд? Оё дар як поя ҳастанд касоне ки медонанд ва касоне ки намедонанд? Ло яставун, ҳаргиз ино баробар намешаванд.